ассалому алайкум дӯстон, мардам, ҳама каса хубен? Тинҷен? Имрӯз 25 май 2026 сол 13 дона хонаи арзон дӯстон навор кардем. Тамошо кунед. Яъне ки 40% хонаҳо аз душанбе 60% аз ҳар як кӯша ва аз ҳар як канори Торикистон навор кардем. бачаҳои азиз, кадомитон хонаҳои арзон мехоҳед ва нафаре ки хоҳиши фаҳмидан нархи навои хонаҳоро дорен, пас навора тамошо кунед. сабр карда дӯстон, хонахарои муҳтарам, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Фақат тамошои холи неохед дӯстон. ҳамин дастгирӣ шава хонаҳо мешава иншоалло. Баъдан кадомитон хонаҳои фурӯш дорен, ин WhatsApp ахираш 9997 барои реклама мондагем. Равон кунед ё ки омада айпеш шурӯъ карда навораш мекунем. Дар якчанд YouTube канал, TikTok, Telegram и Instagram рекламаи хушрӯъ мекунем, дар фурӯш мегзорем. навора шурӯъ мекунам. ай ки ҷо хоҳанд дар кора комментария кунед, видеоро то охир тамошо кунед. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон, ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед. фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Торикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал шудааги бачаҳои азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пешафзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар Шурчашма, дар ноҳияи Рӯдакӣ, аз Ленинский район 4 километр. продуктовый магазин дар кӯча ҳаст. мега таксиҳо район мераванд. свет хоба ҳастай. кадомитон лозимай 250 000 сомон арзиш ноҳияи Рӯдакӣ дар маҳаллаи Шурчашма дӯстон қарор дорад. дорои 3 комната ва дорои 3 сотиқ замин, дарвоза, забор гирифтагидаш маҳкам, хонаҳо ҳами ҳолат кардагӣ, яъне ки 250 000 арзиш бо савдо дорад. лозим боша занг занед. аз Ленинский 4 километр то хонара роҳ масофа дорад дӯстон. маҳаллаи Шурчашма, ноҳияи Рӯдакӣ. занг бизанед, масъала бигиред. калидори калон, хонаҳо ремонт кардагӣ тайёранд. ба талаботи зиндагӣ хулоса ҷавобгӯ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. дӯстои азиз, нафаре ки аз Ваҳдат, Чалчит, Солеҳон мега шаҳри Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ дорои 2 дархона, утеплит кардагӣ мега, як кухни, як ошхона, якто душ дарунӣ хонада, ташноб берунда бо ҳама чизу чорааш, аз ҷумла мебел, кондитсионер, холодильник, термикс, стиральная машина, холинош, печкаи кумрии зимистона, дарахтои мевадиҳанда ҳамаш ҳаст. агарод ҳаст. об, свет, техпаспорт дора. хонаҳо 5x3. камтарак савдо мешава, ба мошин алиш намешава. дӯстон, шофир нестем мега 297 000 нарх бо муомила дора. рақамҳои 47 55 лозим боша занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар этажи якум масоат 30 метри квадратӣ дар киҷоҳай дар шаҳри Хуҷанд дар 31 микрорайон қарор дорад. Рақамҳои ахираш 9930 275 000 сомон нарх боз савдо дорад. Чӣ хел мебинен? қисми дохили хонаҳоро бинен кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад. Мақсад ки дӯстон хонаҳо тайёр, ремонтошам хушроҳак кардагӣ, як хона, хоб баня, ҳоҷатхона, кухни, обши дар 30 квадратный метр бача азиз. Як хонаи калон 275 та нархаш бо муомила дорад. ҳоҷатхона, баня якҷоя, кухни отдельный. Занг мезанем аз рӯи канали ютуби Савдо ТВ хонара савдо мекунем дӯстон. ҳами лайке ки тарафи дасти чап дар поён мондагӣ нигоҳ кунем бачаҳо. Агар намонда бошед моненша беҳтарин кор мешавад, худо хоҳад. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. Бачаи азиз, дукомната квартира Клубшаҳри Бостонӣ, дукомната квартира дар этажи шашум масоат 53 квадратный метр. Кухни алоҳида квартира мега дар этажи шашумаи 53 квадратаи маҳаллаи Исмоили Сомонӣ, чораҳаи масҷиди Бобои Ҳоҷи Мирзо. Хона бо ремонти замонавӣ. Чӣ хел дидесен? Ҳамин ҳолат қарор дорад. 280 000 сомон бо муомилаш қатъи. Рақамҳои 0037 метонен занг бизанен, муроҷиат кунен, бигирен. Дар масъалаи реклама бачаҳо шумо медонед чӣ тавсия метавам? Ҳамин хонаҳотона ҳаракат карда аз пеш видео кунен. Яъне ки талаб кунем омада видео кунем. Лекин нархҳои ха қимати неста бача азиз. Яъне ки агар омада видео кунем мо айвал то хи нишон метиҳем мардумда. Мақсад ҳамун харидоро я зайли видео мекунем ки мегӯё харидор аз пеш тамошо кардеста дӯстон. Видеоҳое ки адден навор мекунем, инин бисёр савдо мешавад. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира шаҳри Нурак, Шамсулло Юсуфӣ 10 мега. Якхонага этажи якум 36 метри квадратӣ 280 000 сомон нарх 78 80 ахири номерои соҳибмулк. Ассалому алайкум мардам. Хона бо ремонти нав дар назди мактаби рақами 3 қарор дорад. доми 10. Харидори аниқ. Занг занен, беҳуда нороҳат накунен. ҳозираша 280 000 мегем, бо муомилаш мекунем. қисми душ вана, яъне ки ҳоҷатхона вана якҷоя, як хонаи хушроҳак, ремонту дараҷаи олӣ, шаҳри Норак, Шамсулло Юсуфӣ 10 дӯстон занг бизанен, масъала кунен, бигиренаш. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Дукомната квартира дар этажи даҳум масоат 43 метри квадратӣ. Духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Электра мега. Свет ҳаст. Дар лаби роҳ ҷойгир ҳастай. Дар назди бино ҳама хизматрасониҳо мебошад. об дора, свет дора, канализатсияи шаҳрӣ муҷаҳҳаз гардидагӣ. 30% пула мега. мақсад ки агар ки 30% пултон нараса, бефоиз насиҳат дода метавонем. 230 000 43 квадрат этажи даҳум Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ. рақамҳои 66 60 метонен маълумоти боқимондаша занг зад бигирем бачаҳо азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дар дӯстии халқҳо, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. ҳолати коробка, дукомната квартираи фурӯшӣ ки перегородкаҳо бо газоблок кардагӣ дар этажи дуюм масоат 57 квадратный метр. дӯстии халқҳо чӣ меган? шаҳри Бохтарда 380 000 сомон нарх. рақамҳои 11 метонен занг занен, маълумоти праша бигирен.
кадомитон дар лозимаи занг занед масъяк намуч азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. дӯстои азиз, масоата бинен 11 сотиқ замин, ҳамин як стадион аида, бовар кунем бачаҳо, гирдаш маҳкам кардагиай. иқадар калон дӯстон, дар 4 комната, умум обши 11 сотиқ, файзоводи боло, бари қитъаи 5, нурбахш меган, шаҳри Кӯлонда дохил мешавад. 370 000 сомон. Ассалому алайкум. 11 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳамом, дар дарунаш об свет ҳаст, ҳуҷҷатҳои 100%. хоҳишмандем нафарое ки серьёзни харидорен, ҳамон нафаро рақамҳои 4655 да метавонен ки муроҷиат бикунен. 370 та боз савдо дорам. як бор дига бачаҳо, файзободи боло, бари қитъаи 5, нурбахш, шаҳри Кӯлоб занг занед. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ду комната квартира аст ки дар этажи ҳафтум, масоат 48 квадратный метр, ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафинада қарор дорад, яъне ки пушти бозори Сафина. об свет доимӣ. хонара бо арзон мекунем, мега арзон кардем, бо арзон мекунем. 399 000 сомон, камтар муомила мешавад. нархи пешина мегӯяд 449 000 буд, арзонтараш кардем. 48 квадрат ай. занг занен, далтиши маълумотшам бигирен. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дар ҳамин дом дӯстон, мо квартираи фурӯшӣ дорем. ин дом дар киҷоай? дар Душанбе, дар ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафинада қарор дорад. духонага квартира аст ки дар этажи ҳафтум, дар масоати 47 квадрат. Душанбе, ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафина, 329 000 нарх. фурӯшӣ дар маркази ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафина. пушти почта, лифт кор мекунад, мега свет, краст линия. нашоти нарх 329 та, камтари дига муомила мешавад. срочна, шкатурка, стяжкаи пол, шпаклёвка, кардагӣ, падавои тайёр, сантехникӣ ва электрикӣ ва отоплениёш кардагӣ. дӯстон, дига чӣ дар корай? 329 та, 47 квадрат. занг занен, маълумоти пураша бигирем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба 11-умин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. биродаре ки аз Душанбе хонаи наздиҳавлигӣ мекунем, 4 комнатагаҳай, 3 сотиқ замин дора, дар маҳаллаи заводи айнӣ, дохил ба шаҳри Душанбе мешавад. яке Душанберо нигоҳ мекунад, 650 000. кадомитон маҳаллаи заводи айниро медонен? ана ҳамиҷа қарор дорад. 650 та бо муомилаш қатъи. рақамҳои 2080 да занг бизанен, боз маълумоти боқимондаша бигирен. яке ҳар як хонае ки навор мекунем бачаҳо, маълумотҳои то ҳадди имконе ки мисол қабул мекунем мегем. агар ягон маълумоти нофаҳмо, ягон саволо боша, соҳибмулкора занг занен. таги амо нархи хонаода рақамҳои дастӣ тел мондагием, инамиш 2080 ай. фақат аз рӯи канали мо метавонен занг занен. дӯстон, дӯстон, мегзарем ба 12-умин хонаи наздиҳавлигӣ. деҳаи ох
чагмани ноҳияи рӯдаки шаҳри Душанбе. 4 комната, 5 сотиқ замин, хона бо кирпичи пухта. Нигоҳ кунед. Назди канал, яъне ки назди об. 4 комната, 5 сотиқ, 400 000 сомон муомилаш хати дӯстон. Кадомитон лозима рақамҳои 71 88 занг занед. дӯстон, як бор дига мегӯм, чем суратҳои холӣ видеонаворро кунед. Чем видеонаворе ки шумо равон мекунед, мақсад талаб кунед омада айпеш видео кунем. ҳамин разницаи нархи реклама пашти як ай дӯстон, медонед? ҳамин ки айпеш видео кардан и 70%, 80%, яъне ки чӣ мегӯянд, рекламаш фарқият дора. Аз пеш навор кардем, отдельно мегзорем, отдельно гузоштем дӯстон, бо ҳамада хуб оёқи поделиться бисёр мешавад, серьёзни харидорро бисёр мешавад. Мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, дар ҳамин доми релакс мо квартира дорем. Дар этажи 10 шай, духонага квартира дар этажи 10 дар масоҳати 54 квадрат. Ду хонаи хушрӯяк. Душанбе, доми релакс, 65 микрорайон, яъне ки назди бозори Корвон дӯстон дохил мешавад. 688 000 савдош қатия. дӯстони азиз, ина қисми кухни. Ду хонаи калон, занг зани рақамҳои 86 46 аз номи канали Савдо ТВ. Савдо дар Савдо ТВ, бачаҳои азиз, медонем ира. навори мо ҷанбаси чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем, ҳамаша ҳаракат ка навор кардам. бо далчи бо роӣ кунен, бо миём видео мекунам. ҳамихели навор савдо харид фурӯш, савдо харид фурӯш. бачаҳо, ватсап ма барои реклама кардан чизе ҳастай муроҷиат карда метавонед. агар лайкҳоро намонда бошед, монед. дар канал подписатсия кунед. навора ҷанбас мекунам. бачаҳо, зинда бошед.